ин модари 73 сола умедвор аст ки раис ҷумҳури Тоҷикистон ба парвандаи писараш дахолат менамояд ва ӯ мавриди афв қарор мегирад. ӯ модари Иззат Ҳамон ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон аст ки дирӯз ба 9 соли зиндон маҳкум шуд. иншоалло озод мешавад, иншоалло ҳама кораш ба неки омадага гуфтам. аввал ман хеле хак зиқ шудам, хак гираю нола худо дазора кардам. ва ҳам хеле гуфтам, вале ба умедам, аз худо умед дорам. ӯ аз ҷузъиёти парвандаи писараш огоҳии зиёд надорад. Фарзандонаш аз тарси бемории фишори баланди хун то охирин лаҳза аз маҳбас шудани Иззат Амон ва қарздории писараш ба ӯ хабар надоданд. бисёр ҳамаш дурӯғай аст, бата дурӯғай. хеле одами ҳақхӯр, хеле одами Қуръон мехона, медона ҳама бад некая. ин қарздор мешуд, пули мардума мехӯрд, мегирифта. ӯ қабалои ё пули ёфтагӣ дар он растия, иқа хизмати мардума, хизмати ҳамин дӯстоша кард. Иззат Амон ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷикро ки баҳори имсол аз Русия ихроҷ ва дар Тоҷикистон дастгир шуд, ба гуноҳи қалобӣ ба миқдори махсусан калон маҳкум карданд. худаш ки аз мунтақидони ҳукумати Тоҷикистон аст, мегӯяд гуноҳе накардааст. вакили мудофеъ ва наздиконаш ҳам ҳукми додгоҳи шаҳри Душанберо ғайриқонунӣ медонанд. масъулони додгоҳи шаҳри Душанбе то ҳол нагуфтанд ки чаро бо вуҷуди ҷуброни маблағи даъвогарон қонуни афв нисбат ба Иззат Амон татбиқ нагардид. бар асоси қисми 4 моддаи 247 кодекси ҷиноии Тоҷикистон ки Иззат Амон бар асоси он муҳокима шуд, ӯро метавонистанд афв кунанд, коре ки нашуд ва суоли зиёдеро дар бораи парвандаи қалобӣ барангехт.